ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастедон. Инҷа ман влогама как обычно аз замин уборка корбори хона оғоз мекунам. Духтаро бисёриҳо вақте ки мо ин саҳначаҳои вай кардем гузоштем дар ютуб, бисёриҳо пурсиданд ки дигар влог намекунед, фақат ҳамин саҳначаҳо мешавад, гуфта савол метиҳанд. Рости гап духтаро, ман ин саҳнача давно мекардаги будам, лекин худам мекардаги будам, худам танҳо мекардаги будам. Ва баъд ман ин апаи миясара ки роли хушсомона бозӣ мекунад ҳозир, и тахмина роли Qaysungur, роли келини нав. Ана ҳар саи мо мехостем ки агар ки дар як ҷо бошем, як ҷо агар ки ҷамъ шавем, например ватан ба як ҷо ҷамъ шавем, агар метавонем ки ҳамин хел саҳначаҳо ташкил кунем, гуфта фикр кардем. Ва баъдан ҳам хел идея дар саромон омад ки биётан ҳозир попробовать мекунем просто. Хай ва ё видео карда мепартоянд, ман видео карда худам мемонам, и тахмина видео карда мепартоянд. Ҳам хел ҳар ҷо бошем ҳам низ метавонем ки чӣ кунем. Ҳам хел саҳначаҳое ки ҳоли маълум нест ман чӣ хел саҳначаҳо мекунем, ҳоли маълум нест ки чӣ хели темаҳо мешавад, но ба ҳар ҳол хостем як навигарӣ дарорем, ҳамин каналомон багӯем да. Лекин влогҳои ман обязательно мешавад. Духтара, ман влог барои чӣ намекунам? Барои чӣ ман влога кам мекунам? Не потому что корам бисёр слишком, ё ин ки кори мисол фабеликам зиёд не, барои ин не, барои он ки кӯдакои ман намемонанд реально видео кардан. Ман мехоҳам мотивация на уборку, там ягон разговорный влогҳо, ё ки вақти авқот кардостагӣ ман видео кунам. Хулоса гап обычно чӣ хеле ки дигарҳо влог мекунанд, влоги гӯям ба маъне. Лекин ин хеле намешавад духтара, барои ки кӯдакои ман ҳоли майда ҳастанд ва ё намемонанд ки ман гӯям ба ҳазор видео кунам, камера кунам, телефономо кашида мегиранд, ё ки гиря мекунад, қати мана гир мегӯяд, бардор мегӯяд. Хулоса гап намешавад, возможности ҳар рӯз видео карданам нест. Саҳнача бошад, саҳнача во-первых одамо ба интересна бисёртар, агар ки аҳамиятитон агар просмотрои саҳначаҳо бисёртар аст. Саҳнача осонтар ман ба монтаж кардан, видео кардан, барои ки тез вай мешавад, монтаж мешавад. Инҷа ман ҳозир голубцы тайёр кардани духтара, ҳозир ман шумо примерно агар ки ман ҳозир як тараф ба камера монам, шумо нишон медиҳам ки чӣ гуна ҳолат ба ман авқот мекунам хона ба ин хел ҳолат ба ман видео кардан наметавонам. Инҷа ман ҳозир пока тоза карда будам болгарский перец соя, пасту тоза кардам, шуштам ки аллакай духтарчам бедор шуд. Баъди завтрак уборка кардам, тоза кардам перец соя ки чӣ шуд? Бедор шуд аллакай духтарчам. Всё, на этом ҳозир ина ман фаршировать кардам, боз бед намекунам ва якамтар хаб кунам, баъд давоми корама давом медиҳам. Хеле духтаро ана ҳозир бошад бисёриҳо комментариҳои хуб нависанд ки дальше ҳамин саҳначаҳотона давом диҳон. Хулоса гап баъзеҳо менависанд ки ин хеле дар кор нест, ҳамин влогҳои пешниҳатон хуб аст. Хулоса гап духтаро, ман ҳам влог мекунам обязательно по возможности да. Албатта саҳначаҳоям оли саҳначаҳое ки мо кардан мехоҳем, инҳо ҳамаш дар пеш аст. Оли худо хоҳад ман ба қарибӣ бояд ватан равам, ҳама каса меравем, хай тахмина ку дар ҳамон ҷост. Ман апай меҳсаракатӣ меравем ва ёям як шаҳри Россия ба зиндагӣ мекунем, дигар шаҳр ба мо вообще дигар шаҳр ба, хулоса ҳамамон ҳамкор, коргарои компанияи Фабелик ҳастем. Анам хел духтаро бо саҳначаҳои бениҳоят хуб тайёр мекунем. Оли ягала сценарияҳои хуб нависондагӣ ҳастам. ҳамин по сценарию видеоҳои хушрӯ мекунем да, видеоҳое ки барои шумо писанд меояд. Ман бовар дорам ин как мини тарбиявӣ филм мешавад ку, анам хел бовар дорам ки ба бисёриҳо маъқул мешавад. ҳамаш ҳоли дар пеш. Хай одамо ба ки маъқул набошад, метавонедон ки просто влогама тамошо кунедон, саҳначаҳоя тамошо накунедон да. Бисёриҳо хай агар ки хоҳанд ки влог тамошо кардан ҳаст ку одамое ба ки намефорад мисол саҳнача тамошо кардан. Баъд якчанд нафар нависанд ки якой чӣ маъно дорад нависондан да. Агар шумо нағзтар гӯш кунедон, агар маъношро мефаҳмедон духтаро. Мисол ҳамин саҳначаи пешинаба мо нишон додем ки бисёр хеле баъзе оилаҳо ҳастанд ки ҳам хеле проблемаҳо дорад. Оилаҳое ки келин ягон мисол чизи кам овардагист, асосан агар ки дута келин бошад, ин келин чизи мисол хуб овардаги аст, инаш наовардаги аст, ҳам хеле гапҳо мешавад байни оилаҳо. Дар ҳамин ҳолат во-первых гап дар чизу чора нест, барои ки агар ки хушбахтӣ набошад, чизу чора ҳичи роли бозӣ намекунад. Во-вторых аллакай келини калонӣ метавонад ки келини нав омадагия гӯем бад бинад да, барои ки хай хуштаман всё-таки чизе ки бошад набошад ин модар аст ва нағз карду мана ганда кард, ман хел кард гуфта уже
ҳамун бечораи келин навам ки омадагӣ бошад нав аллакай келини калони метавонад ки ненавист пайдо кунад барои вай. ин як гала маънои мисол смисли глубокӣ дорад. Агар ки одам хоҳад ҳамин чиза мефаҳмад аз видео. инҷа духтаро кавралинои ки ҳозир кушодаги аллакай ман видеоҳо ба шумо нигоҳ кардед аллакай дидед. ин аз валбири заказ кардаги ҳамаша духтаро ҳамаи на всю квартиру ҳам хел кавралин заказ кардем и кушодем. Слишком поли холӣ буд ҳама ҷош. Барои ҳамин кавралино бо камтар уютнитар шуду, камтар барои кӯдако нағзтар шуда. ино беин аст ки чӣ мегардам бисёри вақт баъд ҳам игрушка бозӣ кунанд. агар игрушкашон пол ба ғалтидан мегирад хел ҳамсояҳо овоз меравад гӯям да хел кавралин кати поён ба камтар овоз пасттар меравад гӯям да вақти игрушко кати пол ба бозӣ карда мешинанд кӯдако. хел заказ кардем духтаро. ассалому алайкум духтаро ва занҳои азиз, ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Faberlic даъват мекунем. Ман зани хонашин ҳастам ва директори компанияи Faberlic. ҳар 21 рӯз аз ин компания зиёда аз 10,000 сомон маош мегирам. Занҳои азиз, ҳамин номерои ватсапи ман ба нависетон, ман ба шумо ҳамаи он маошҳое ки ҳар 21 рӯз мегирам нишон медиҳам. Бо шумо суҳбат мекунам, кора дар бораш маълумот равон мекунам. агар ки ба шумо кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам ва ба шумо кора бепул меомӯзонам. Занҳои азиз, омӯзиш ва номнавис шудан бепул аст. шумо аз хона набаромада баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, боз метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гиред аз ин компания. боз ба ғайр аз ин компания ба мо бонусҳои калони пулӣ медиҳад. ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин, боз бонусҳои пулии калон. метавонед ки аз хона набаромада, занҳои азиз, кӯча ба кӯча борҳои Faberlic фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, як бор дигар мегӯям, кор бо тариқи телефон аст. асосан мо дар WhatsApp ҳамкорӣ мекунем. ҳамин номерои WhatsApp-и ман метавонед ки маълумоти муфассалро дар WhatsApp аз ман гиред, ба ман суҳбат кунед, шинос шавед. агар ки шумо ба кор махкул шавад, ман шумои номнавис мекунам. занҳои азиз, дар командаи ман зиёда аз 3000 нафар занҳои муваффақ ҳастанд ки ҳар 21 рӯз маоши хуб мегиранд. ва шумо низ яке аз пешқадамтарин занҳо дар ин компания шуда метавонед. боз чӣ дар кор аст барои мо занҳо? аз хона набароем, кӯча ба кӯча нагардем, тарбияи фарзандонмон кати машғул шавем, бо барзами ин маошҳои беҳтарин гирем. занҳои азиз, аз ягон чӣ хавотир нашавед. ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои калон карда кӯча ба кӯча фурӯхта гардед. мо аз хона набаромада кор мекунем. занҳои азиз, ман худам соҳиби 3 фарзанд ҳастам ва аз хона баромада наметавонам. яъне ки ман аз хона набаромада ҳамин қадар маошҳои калон мегирам ва ба шумо низ ҳамин гуна корро меомӯзонам. раҳмати калон барои таваҷҷӯҳатон.